ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони гӯштини миллӣ. Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни бошукӯҳи давлати 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи гӯштини миллиро баргузор намуд. дар маросими ифтитоҳ мураббиён, устодони соҳибтаҷриба, паҳлавонони шӯҳратдёри мамлакат ки аз марҳилаи аввал ва дуввум бо муваффақона гузаштанд ва ҳаққи ширкат дар марҳилаи ниҳоиро пайдо карданд, ширкат варзиданд. ҳамчунин масъулини соҳа иброз намуданд ки ҳамин тадбир ба хотири боз ҳам ривоҷ додани намудҳои варзиши миллӣ алахусус гӯштини суннатӣ заминаи мусоид фароҳам меоварад. аз вилояти суғд, аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, аз шаҳри Душанбе паҳлавонони шӯҳратдёр дар ин ҷо ширкат доштанд ки дар маросими ифтитоҳ ҳам ин нуқта боз дарҷ гардид ки барои дарёфти чеҳраҳои асил ва паҳлавонони шӯҳратдёр маҳз ҳамин тадбирҳо аз ҷониби Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе роҳандозӣ мегарданд ва баъдан ин тадбир метавонад ки ба монанди ҳамин чеҳраҳои асил паҳлавонони шӯҳратдёрро кашф созад ва дар минбаъда барои шӯҳрату нуфузи гӯштини миллӣ боз ҳам онҳо камари ҳиммат банданд. Саид Маҳмуд Маҳмадрасулов, Муҳаммадшариф Сулаймонов, устодони бо таҷриба дар ин мусобиқот хеле зиёд буданд ки суруди миллӣ дар ин ҷараён баланд садо дод. баъди ин албатта намояндаи Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ кишварзода ва боз ҳам шахсони расмӣ ба сухан баромаданд ва ҳамаи собиқадорон ва паҳлавонони шӯҳратдёрро табрик намуданд. аз ҷониби Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба собиқадорони гӯштини миллӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. Муҳаммадшариф Сулаймонов, Саид Маҳмуд Маҳмадрасулов, Исмат Абдуллоев, Саъдин Маҳдиев, боз ҳам устодони дигари соҳибтаҷриба аз тамоми манотиқи мамлакат ин ҷо ба майдон баромаданд ва соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд ва он афроде ки дар баргузорӣ боз ҳам чорабиниҳои зиёди варзишӣ саҳми муносиб мегузоранд, албатта ба тӯҳфаҳо ва унвонҳои корманди шоистаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш қадрдонӣ гардиданд ки намояндаи вилояти суғд ҳам аз зумраи ҳамин нафарон маҳсуб меёбад. баъдан ҳам дар фазои идона ва тантанавӣ боз ҳам устодони варзида, боз ҳам мураббиёни соҳибтаҷриба сазоворона муаррифӣ шуданд ва боз ҳам Музаффар ҳукумалиев мазарат ба ифтихорномаи Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ муовини сардовари мусобиқа қадрдонӣ гардид ва барои таблиғи гӯштини суннатӣ албатта боз ду чеҳра Ҳамза Раҳимов ва ҳамчунин Хурсанмурод Қурбонов ба шаҳодатномаи махсуси Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ сарфароз гардиданд ки онҳо дар минбаъда дар варзишҳои суннатӣ гӯштини миллиро боз ҳам таблиғ хоҳанд кард. чунин тадбир боз ҳам барои дигар нафарон устодони соҳибтаҷриба, мураббиёни баландихтисосе ки дар баргузории семинар-машварат ширкат варзиданд, пеш аз оғози ин мусобиқот ба сертификати махсус қадрдонӣ шуданд. чунин чеҳраҳо дар ин мусобиқот хеле зиёд буданд. аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, инҷо Дилшодзода, боз ҳам Хушрав Шоев аз шаҳри Кӯло ва дигар нафароне ки ба сертификат онҳо ҳам қадрдонӣ гардиданд ва дар оянда ҳаққи
доварӣ дар мусобиқаҳои сатҳи бошукӯҳро боз ҳам пайдо карданд ва боз ҳам мо мушоҳида мекунем ки аз тамоми манотиқи мамлакат ин ҷоҳо дастаҳои қавӣ гардиданд ва баъди чанд лаҳза сабқатҳои интихобӣ дар вазни 65, 75, 90 ва ҷамъи 90 кило шурӯъ хоҳанд гардид. дар чор вазн паҳлавонон албатта инҷо нерӯ месанҷад ва устодони соҳибтаҷриба ҷиҳати боз такмил додани хеш ва маҳз вазни ҷамъи 90 кило барои шоҳҷоиза мукофоти олӣ муборизаи худро боз ҳам пуршиддат мекунанд. намояндаи шаҳри душанбе Амонулло Ҳомидов бо либосҳои кабуд намояндаи вилояти Хатлон Хайрандеши Муродзода марҳамат ба гиреми рақами 2 даъват карда мешавад вазни 75 килограмм Бахтиёри Шамс Наҷмиддинов Муҳаммадшариф дар гиреми рақами 2 тайёрӣ бинад Рӯзиев Бахтовар Хатлон 1 Тоиров Идибек шаҳрунавоӣ Тобуқи Марказ дар гиреми рақами 1 тайёрӣ бинад Боқиев Ёқубҷон Куканшоев Мансур даври дуюми вазни 65 килограмм. дӯстони азиз, дуруд ба шумо, ба ҳаводорони гӯштини миллии гӯштингирӣ. дар доираи силсила чорабиниҳои истиқболи 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. дар расми ифтитоҳ чун мушоҳида кардем ки паҳлавонони шӯҳратёр ин ҷо ҳам хеле зиёданд ва Амонулло Ҳомидов аз дастаи Душанбе 1 ва Хайрандеши Муродзода аз дастаи Хатлон 2 ба майдон баромаданд. дар вазни то 65 кило қуввозмои навакак оғоз гардид ва банду услубҳо ва дар маҷмӯъ таваҷҷӯҳ барои боз ҳам идомаи сабқат инҷо мо метавонем ки бо мураббии шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон устоди иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ Холмаҳмад Толибов суҳбат кунем ва роҷеъ ба рақобати паҳлавонон инҷо боз ҳам гуфтугӯи худро оғоз намоем. аз нигоҳи шумо дар вазни то 65 кило ин қуввозмоӣ чӣ гуна ҷараён дорад ҳоло? ҳозир дар гилеми рақами 1 қуввозмоӣ даври аввал гузаронда шудааст. ин ҳар ду паҳлавон, яке аз паҳлавони шаҳри Душанбе, дигар аз Хатлон 2 рақобат байни ҳамин. ҳозир дар бо як бадан паҳлавони шаҳри Душанбе 7% пеш аст. истифодаи усулҳо дар маҷмӯъ имрӯз як таваҷҷӯҳ ба гӯштини миллӣ аз нигоҳи шумо чӣ хел аст? хеле хуб гуфтед. мо ҳозир дида истодаем ки гӯштини миллӣ рушд ёфта истодааст. ҳар рӯз як паҳлавони нав дар ҳар як вазн ширкат варзида ва намоён гардида истодаанд ки мо усулҳои нави гӯштини миллиро дида истодаем ки онҳо дар рафти мусобиқа мегузаронанд ва худашонро нишон медиҳанд ки онҳо нағз мегиранд. ҳозир дар гилеми рақами 2 бошад паҳлавони шинохтаи шаҳри Ваҳдат Тоиров Идибек ва монҷо фақат имкон дорем ки ҳамон гилеми 1-ро таваҷҷӯҳ кунем, чунки коргардон ҳам ишора карданд ки мо дар сабқати ҳамин паҳлавонҳо ҳоло мароғ зоҳир мекунем. инҷо амалҳои Амонулло аз нигоҳи шумо он қадар ба таври касбӣ ҳаст ки чун оғоз мекунад камарбандро медорад, аз боло доштанро он қадар ба ҳамон мавқеъ ба ҳамон табъи дил хотима намедиҳад. бинед ин ҳолате ки боз мушоҳида мешавад. хеле хуб гуфтед. мо инро мушоҳида намуда истодаем. онҳо бисёртар гӯштини усулҳои гӯштини зудоро дар инҷо кор фармуда истодаанд. онҳо вақте ки усулро аз боло мегиранд то охир бурда наметавонанд. дасто худ шида истодааст. сабабаш албатта кам таҷрибагӣ не, кам иштирок кардани мусобиқаҳо аст. ин ҳам аз таҷриба вобастагӣ дорад ва ҳам аз ширкати мусобиқаҳо. бале.
و این مختارزاده مرادزاده را خیراندیشی مرادزاده را من بررسی اونقدر دربارش معلومات بیشتری ندارم. این چهره ای نبود به فکرم. خیلی خوب گفتید. خیراندیش هم در مسابقه جمهوری شهر دوشنبه و در نوروز مسابقه نوروزی خیلی خوب برآمد میکند. این هم یکی از چهره های نوی گوشتین ملی است. اون نیز شرکت در گوشتین زودان در وزن 60 کیلوگرم برآمد می‌نماید. و امروز مشاهده می شود که اکنون اون هدف و مطلبی که خودی مخلصان دارند اینجا عملی نمی شود، به اون خاطره که ورزشگران از خود اونقدر متانت خوب نشان نمیدهند در دوره اول در وزن تا 65 کیلو. اگر باز هم یک حرکت امان الله اندکی بهتر شد، خیلی پرتافت خوب شد، اما خیراندیش که از حسابی و مسابقه که بسیارتر اشتراک میکند او با حسابی بدن افتید. اگر خیلی امانالله دستایش را نقض میداشت او با پهلو میافتید و سبب ناکام بودنش البته یک عکس عملی که سری وقتی حریفش استفاده کرد همین بود. توجه میکنیم باز با نیروسنجی اینجا هم باز امانالله بسیار با خطاگی راه داد. انا خطاگی وزبین رو امانالله کرد، با تخت پشت افتید. اصول رو نادرست اجرا نمود. درباره خیراندیشی مرادزاده دسته خطواندو خیراندیشی مرادزاده در این رقابت دست بالا گردید. بسیار حریف را هم در یک فرصت موافق و مناسب پیدا کرد و همین طور به مرحله بعدی راه یافت. فرصتی که باز داور اینجا پهلوانان رو البته معرفی خواهد کرد. ما اطمینان داریم در این جریان یعقوب جان باقیف رو خیلی خوبتر میشناسند مردم. ورزشگری که با خلعت سفید در میدان است این از ناحیه ونگ است. خیلی خوب گفتید. یعقوب جان در بسیار مسابقه‌های بین المللی و آسیایی شرکت ورزیده است و او سزاوار جای افتخاری گردیده است. او نیز در گوشتین ملی جای اول رو گرفت از در نوروز در جشن‌های نوروزی جشن نوروزی جای اول رو گرفته بود در وزن 60 کیلوگرم. و درباره حریفش معلومات دارید؟ درباره حریفش هم یکی از پهلوانای شناخته است، کوکنیف، که او در مسابقه‌های گوناگون نوروزی و جمهوری شرکت ورزیده است و نماینده ولایت صاحب‌الشان یعقوب جان باقی، نماینده شهر دوشنبه منصور کوکنشایر. مرحبا. دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی است و منصور تیلا عبدالله‌زاده را در دوره اول شکست داد. یعقوب جان باشد در مقابل علی اکبر عزیزوف نماینده شهر و ناحیه توبه مرکز غلبه به دست آورد و به این دور راه خط گرفت. و دور سوم گذشت. الکی در ادامه سبقت نشان میدهد که هنرش خیلی فوق‌العاده است. این رو هم الکی در دوره اول ما با یک اسلوبی با خود خاصی که اینجا یعقوب جان انجامش داد خیلی تاب دل مخلصان هم بود. اما اینجا باز هم حرکت ها نوکک شروع گردیدند، اما باز هست عنصرهای دیگر، عامل‌های دیگری که اینجا باعث ببینید که چی حرکتی از جانب نماینده دانشکده تربیت جسمانی منصور کوکنشایف خاتمه یافت اما اونقدر بهتر نبود. سببش در چیست؟ او این اصول رو دلپرانه اجرا ننمود، برای همین یعقوب جان او رو بازداشت کرد. یعقوب جان هم نیز دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی است. او هم نیز سالهای طولانی در مسابقه‌های گوناگون شرکت ورزیده است. اما کوکنیف باشد او دانشجوی کورسی دوم است، بخش دوم است. ترتیب نیروسنجی اونقدر تابع نیست. آگاهی داده شد به منصور از سبب سست فعالیت بودنش. یعقوب جان صورت نیروسنجی رو اندکی باز تیزتر کرد
اما حریفش هم باز منصور اینجا نمایان دعوت کرده می شود وزیر دوباره توجه میکند اما 75 موفق کیلوگرم. نمی شود. علامov خسرو شالونوهیوی توبه مرکز قادیرov سرویدین چنبه 2. توجه میکنیم باز با هم که علاقه در نیروسنجی همون گلمی اول یگان امتیازی نیست، یگان عملی اونقدر بهتر سامان دادن نمی شود. خیلی خوب گفتی. حاضر یعقوب جان نیست اصول های خوب رو استفاده برده است، اما پهلوان منصور نادرست قبیدن یک تگ رو با گرفتن آگاهی از طرف دستی راستی داور والیبال‌های سفید علامov خسرو شالونوهیوی توبه مرکز. از طرف دستی چپی داور والیبال‌های کبود قادیرov سرویدین دوشنبه 2. اکنون دوباره میبینیم که در گلیم اول باز هم نیروسنجی آنقدر تبدیل نیست و منصور که دقیقه اول اندکی بهتر خود را نشان داد و بعدا هم در مقاومت مبارزه یعقوب جان تاب آوردن نتوانست، اما این معنای آن را ندارد که این پهلوانی خیلتی کبود داشته در این رقابت حالا ناکام می‌گردد. یک وضعیت مرکب‌تر و باز هم در این جریان خیلی وضعیت مرکب که با پرتوفتی حلال غالبیت به یعقوب جان داده شد و دانشکده تربیت جسمانی. پهلوان یک تکی سفید یعقوب جان باقیوف ولایت مختار کوهستانی بدخشان. اکنون یعقوب جان به مرحله بعدی راه یافت. آیسته آیسته باز هم نیروسنجی رو باز پهلوانان دیگر ادامه خواهند داد. حسین زاده محمد رجب ولایت سوخت سید ابرارov شهباز خطلان 2. توجه میکنیم به معرفی باز پهلوانان در وزن‌های البته باز در همین وزن با گلمی اول اعتبار میدهیم. باز دو نفره که از طرف دستی راستی معرفی میشوند. خیلی خوب گفتید. حسین زاده محمد رجب از ولایت از سوخت، طرف دستی چپی داور استاد ورزش از سید ولایت ابرارov سوخت، شهباز دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی به نام جهانپهلوان سعید رحیم می باشد و حریف او سید اکبرov شهباز از خطلان 2 می باشد. این هم نیز دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی می باشد. توجه میکنیم حالا باز با قوزمویی که در گلمی اول جریان دارد. حالا با اون ترتیب اون طرزی که بیشتر مخلصان هم انتظار بودن ما یگان رقابت بهتری دیگر پهلوانانی که تجربه کم دارن ندیدیم با استثنای یعقوب جان باقیوف و دیگر پهلوانان اکنون ادامه نیروسنجی رو انتظار میشوند و اکنون دوری اول اکلای دوری دوم هم پس سر شد. حالا مشاهده میکنیم که ورزشگر خیلتی سفید داشته اندکی فعالتر شد. خیلی خوب گفتید. خلط سفیددار این حسین زاده محمد رجب می باشد که او در نمود گوشین کورش نیز خیلی خوب برآمد می نماید و با قریبی او در شهر تاشکند سزاوار جای سوم گردیده بود. و شهباز سید ابرارov با سعدالله سلطانов از دسته خطلان یک غلبه به دست آورده بود و این پهلوان بعد دوری اول به این مرحله رو یافت و محمد رجب حسینov باشد علی باقیوف را از دسته خطلان یک رو
мағлуб намуд ва ба даври дуюм роҳ хоҳад гирифт. ғолиби ин ҷуфт албатта бо боқиев нерӯ месанҷад дар марҳилаи сеюм. хеле дуруст гуфтед. Шаҳбозам яке аз паҳлавонои ҷавони ҷумҳурист. ба ҳарду огоҳӣ додан аллакай. барои суст фаъолиятиашон ба ҳарду паҳлавон огоҳии аввалро доданд. акнун бояд андаке бештар боз ҳам бо суръаттар нерӯ санҷанд, яъне суръати қуввозмоиро боз ҳам дучанд созанд дар ин ҷараён. дуруст гуфтед. ҳозир баъде ки паҳлавонон огоҳӣ гирифтанд, онҳо боз гӯштинро ҷараёнтар мегузаронанд. ана дидед ки чӣ хеле усули зеборо муҳаммад раҷаб иҷро намуд ва шаҳбоз ба тахтапушт афтид. насиби ҳусейнзода муҳаммад раҷаб вилояти суғ. муҳаммад раҷаб ҳусейнзода варзишгари вилояти суғ дар ин дидор ғалаба ба даст овард, ба марҳилаи баъдӣ роҳ хоҳад гирифт ва акнун дар даври сеюм ӯ бо ёқубҷон боқиев ба майдон мебарояд. албатта боз як марҳила ба марҳилаи дигар ҳам аллакай беҳтаринҳо маърифӣ мешаванд. ин хуб аст дар идомаи нерӯсанҷӣ. албатта мухлисон ҳам пазмони ба майдон омадани ҳамон чеҳраҳои саршиносро доранд. инҷо мебинем ки боз дигар варзишгарон барои муаррифӣ кардан аллакай омода ҳастанд. бо либосҳои сафед хеле хуб гуфтед. идибек сафаров аз шаҳрҳои тобаи марказ. бо либосҳои кабуд минтақаи рашт абу муслим қаюмзода. айёли бинад дар гилеми рақами 1 хатлон 1 ҳасан исоқзода ва намояндаи хатлон 2 хайрандеши муродзода. идибек сафаров яке аз паҳлавонони ҷавони ноҳияи ҳисор мебошад. ӯ узви дастаи якачини шаҳрҳои тобаи марказ аст. ӯ ба наздикӣ дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон дар ванҷ ҷои аввалро дар вазни 66 килограмм ишғол намуда буд. ӯ низ ба гӯштини миллӣ шуғли зиёд дорад ва чеҳраҳои нави ки дар гӯштини миллӣ пайдо шуда истоданд, онҳо байни ҳамдигар дилшодзода хуҷандиҷов мусобиқа мекунанд. ҷомии ҳасан. ана ҳозир дидед ки шумо ба паҳлавони яктаги кабуд барои суст фаъолиятиаш огоҳии аввал дода шуд барои паст гӯштин гирифтанаш. рақобат ҳамоно идома меёбад. фикр мекунам ки дар идомаи мубориза инҷо ҳам аллакай паҳлавонон бояд ки хуб ҳунари худро нишон диҳанд. аммо боз ҳам идибек ҳарчанд талош дорад, аммо боз абу муслим намояндаи ноҳияи рашт қаюмзода ки чун таваҷҷӯҳ кард, аммо ҳамон партовҳои ҷолибро дар идомаи нерӯсанҷӣ кам мушоҳида мекунем. боз сабабаш дар чист? сабаб дар он аст ки абу муслим паст гӯштин гирифта истодааст. ҳозир аз рӯи паст гӯштин гирифтанаш ӯ огоҳии аввалро гирифт. ҳозир сафари идибек бо як огоҳӣ гӯштинро пеш бурда истодааст. идибек таваҷҷӯҳаш дар дақиқаи аввал андаке беҳтар буд. ҳоло ҳам як муборизаи ҷолибашро боз метавонад дубора агар ҳаллоки боз ҳам хеле партовти хуб як бадам бо паҳлавони яктаги сафеддор. дар гилеми дигар ҳам паҳлавонон нерӯсанҷида истоданд, аммо мо танҳо имконияти техникии мо барои инъикоси ҳамин рақобатҳои гилеми аввал аст. идибек алон андаке пешсаф шуд, аммо боз ҳам дигар омилҳо боз ҳалло ки сари инҷо ҳам як
ҳаракати дигарашам бештар усули сари кидро идибек хеле хуб оғоз кард, аммо хуб сомо надод. ба анҷом нарасонд, ба анҷом расонда натавонист. барои ба анҷом расониданаш албатта боз дигар унсурҳо, дигар роҳҳои босамар инҷо ҳам бадан ҳаст. Хеле бале хуб. Ман усули бари пойро иҷро кард, як баданро идибек гирифт. Хеле хуб гуфтед. Барои анҷом додани ҳар як усул бояд паҳлавон тамринҳои зиёд кунад, дар мусобиқаҳо бисёртар иштирок кунад. Баъд ӯ усулро дар сатҳи баланд иҷро намояд ва ба гирифтани имтиёзи баланд ноил гардад. аммо дар идомаи сабқати имрӯза боз ҳам як огоҳие ки буд ба идибек додан инҷо. Ба ки доданд? Мансур ишора ба ин нуқта ки гоҳ-гоҳ ҳам албатта ҳолатҳое ки мо фосила инҷо андаке дурӣ ҳам буд, аммо боз Абдусаттор ин довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи Сангвор аст. ишора мекунад ки гӯшин андаке бояд пуршӯртар, пуршавқтар гардад. аммо паҳлавонони вазни 65 кило ҳоло ҳам барои беҳтар хотима додани ҳамин лаҳзаҳо он қадар таваҷҷӯҳ намекунанд. боз ҳам як сабаби агар мо баён созем, ин ҳам дар тамринҳои кам бошад. аз ҷониби дигар аз ҳисоби камтаҷрибагии варзишгарон имрӯз табъи дили мухлисон ҳунарнамоӣ намекунанд. дуруст гуфтед, дуруст гуфтед. идибек дар ҳолати хуб аст. инҷо метавонад ки боз ҳам дубора ба ҳалуки дохила ки бисёр ҳам хубтар буд, муносиб буд ба ҳамин лаҳзае ки агар ҳаракатро боз то хотима идома меёфт дода метавонист, аммо имтиёзе ба даст меовард. вақт ҳам зуд паси сар мегарда ва имрӯз мо таваҷҷӯҳ кунем албатта роҳбарияти федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе маҳз ба эҳёи варзишҳои суннатӣ ҳам пойгаи равон ва ҳам гӯштини миллӣ чун бештар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ мароғ зоҳир мекунад ва имрӯз ҳам бартари ду бадан ғолибият насиби намояндаи шаҳри навоии тобеи марказ Идибек Сафаров. идибек ба марҳилаи дигар роҳ ёфт. акнун бале баъди ин ҷуфт боз ҳам ҷуфти дигар ба майдон меояд ки ҳарифи идибек хоҳад шуд ғолиба ҳамин ҷуфт. дуруст гуфтед. ивази доварони гиреми рақами 1 эълон карданд Дилшодзода Ҷомии Ҳасан. доварон зуд иваз мегарданд. ба кори доварӣ ҳам бояд агар баҳои муносиб дод, чунки як марҳилаи гузариш, яъне семинар машварате ки тӯли 4 рӯз дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш баргузор гардид ба гирифтани сертификати дараҷаи Б ва С иштирокчиён шарафёб гардиданд. ин ҳам барои рушди гӯштини миллии мо хеле замина мегузорад. хеле дуруст гуфтед. ҳозир мо дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ доварони ҷавонро мушоҳида намуда истодем ки онҳо хеле хуб доварӣ намуда истоданд ва дар ширкат варзидани ин семинар машварат саҳми федератсияи гӯштини миллӣ, саҳми донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ хеле баланд аст ки ҷавононро барои сайқал намудани ва тайёр намудани доварони дараҷаи байналмилалӣ
рақобати даври дуюм дар гилеми аввал ҷараён дорад, чун баён кардем ки исҳоқзода ҳасан ва боз ҳам муродзода хайрандеши муродзода дар рақобати даври дуввум ҳам алон муборизаро боз ҳам ҷолибтар бурда истодаанд, аммо боз барои аз ин ҳам ҷолиб беҳтару хубтар сурат гирифтанаш боз инҷо мо бояд ҳамон як масъулияти худи паҳлавонон ва мураббиёнро бештар бубинем ки боз вақтро ғанимат донанд ва ҳамон 5 дақиқаи вақти лозима бояд инҷо самарабахш истифода шавад. хеле хуб гуфтед. ҳозир хайрандеш усулҳои хуби гӯштини миллиро пеш бурда истодааст, аммо чӣ сабаб бошад ки усулҳо нагузашта истодаанд? ҳамоно боз ҳам нерӯсанҷӣ бенатиҷа аст. як кашмокашиҳои он қадар таби дили мухлисон ҳам нест дар ин фурсат. боз як усули хайрандеш шурӯъ хуб иҷро намуд, аммо то охир анҷом дода натавонист. дасташ ҳуйш шуд аз гиребони паҳлавони яктаги сафеддор. рақобат идома меёбад. дӯстони азиз, дар гилеми аввал чун таваҷҷӯҳ кардем ки инҷо ҳам бештар ду чеҳрае ки мубориза бурданд ҳоло ҳам мақбул нест ҳунарашон. хайрандеши муродзода дар дидори аввал муқобили ҳарифаш амонулло ҳунарашро хуб нишон дод, аммо имрӯз ин варзишгар дигар барои идомаи рақобат имкон надорад ё ҳамон матонаташ он қадар писанди мухлисон нест. ҳоло дар ду гилем сабқати паҳлавонон дар вазни то 65 кило ҷараён дорад. тайёрӣ бинад раҷабу муҳаммадисо ҳотамбекзода сарвар шуд. тайёрӣ бинад раҷабу муҳаммадисо ҳотамбекзода сарвар. волибосҳои сафед намояндаи шаҳри душанбе расул саида. хайрандеш боз як усули пеши поро иҷро намуд, аммо паҳлавони яктаги сафеддор аз ин усули худро раҳо дод ва ҳозир ба паҳлавони яктаги сафеддор баъди огоҳӣ танбеҳи аввалро доданд барои суст исҳоқзода. ҳозир гӯшти ҷараёни дигар гирифт. ҳасанҷон уже غالبیت نصیبی نماینده دسته خطون دو خیراندشی مرودزاده. ارکایف قربانجانov دعوت کرده می شود. مرحبا. ارکایف قربانجانov دعوت کرده می شود. در گلمی رقمی یک ارکایف
Sorbon viloyat muxtori Ko'istoni Badaxshon, Daler Qurbonjonov dastagi viloyat muxtori Ko'istoni Badaxshon. توجه میکنیم به گلمی اول دوستان عزیز. البته اینجا باز هم چهره های شناخته مربیان ورزیده با ما اینجا در شرح مفصل کسبی این مسابقات کمک میکنن. استادی چندین کاراته جمهوری تاجیکستان در گشون جودو و سامبو، سابق پهلوان شورادیاری کشور رجب علی ترسونزاده با من حالا امکان البته هست که ما ادامه گزارش رو باز هم منظور شما کنیم و فکر میکنم که برای باز هم تهیه و برای باز هم جالبتر صورت گرفتن همان سبقت پهلوانان باز توصیه مربی یک نقش سازگار دارد. خوش آمدید به استودیو مرکزی. و دوستان عزیز با گلمی اگر اول توجه کنیم اینجا باز دو پهلوانی که اندر میدان شدن اینجا باز هم فرصت معرفیشون فرا رسیده است که در زیرگروه بی در وزن تو 65 کیلو هر دو هم علاقه موافقند. سببی جراحت برداشتن پهلوانی لباس‌های کبود عبدالله ایرج غالبیت نصیبی رسول سعید داده می شود. رجب محمد عیسی دوشنبه حاتم بیگزاده سرور سود دعوت کرده می شود. پایانی بینن مستی بیکر نیزار زیارتشای دولتمند، مستی بیکر نیزار ولایت مختار کوهستانی بدخشان، زیارتشای دولتمند ولایت مختار کوهستانی بدخشان آمادگی بینن. اگر توجه کنیم باز به رقابت پهلوانان، سوربان ارکایف نماینده ولایت مختار کوهستانی بدخشان با این زیرگروه و همچنین باز قربانجانوف دله هر دو هم از ولایت مختار کوهستانی بدخشان که دو پهلوانی ولایت کوهستان کشور حالا رقابت رو نوکک شروع کردند. و رجب علی از نگاه شما امروز کدام عنصر کدام عامل میتواند باعث پیروزی همین دو پهلوانی ولایت مختار کوهستانی بدخشان گردند؟ یعنی در استفاده عملها هنرشون چگونه است؟ در حقیقتا ما خیلی که میبینیم امروز دو ورزشگری جوان امیدبخش که هر دو هم از ولایت مختار کوهستانی بدخشان رقابت نموده ایستادند در وزن تا 65 کیلوگرم. در حقیقتا امروز بسیار یک نمودهایی که امروز ورزشگران ما و خود پهلوانان جوان تاجیک در اینجا با همون اصولهای ملی نشان داده ایستادند بسیار یک اصولهای خوب است، یعنی که اصولهای سر کتف میگن با بیشتر پهلوانان ما با همین اصول غالب آمده ایستادند. و توجه در وزن 65 خیلی زیاد است چون که از همه نفرانی که امروز میبینیم در همین وزن نسبت به دیگر وزنها زیادند. این از آن شهادت میدهد که وزن میانه باز هم شماره زیادی هواداران را فراگیر است و این هم خوب است که البته در وزن گران همچنین تعداد مدعیان برای زینه‌های افتخاری بیشتر و زیادتر باشند. اما اکنون این مرحله دوم است که هر دو هم نوکک شروع کردند. سوربان سنت الله فخرالدینوف را از دسته دوشنبه شکست داد و باز اینجا هم دلیر قربانجانوف نماینده دیگر ولایت مختار کوهستانی بدخشان بهرالله روزیوف را از نماینده ناحیه رشت را که هر دو هم با یک غلبگی حالا اندر میدانند و هست اینجا همون جهت های فرق کننده سبقت همین پهلوانان وزن سبک. بله در حقیقتا ما خیلی که میبینیم که هر دو پهلوانان هم در رقابت یکم، یعنی که در خود رقابتی که با همراهان با همون ورزشگران دیگر رقابت نمودند در حقیقتا بسیار یک
маъмул як намудҳои хуби анамин гӯштини миллиро нишон дода ҳарду ба даври дуюмро хат гирифтанд ки ҳоло байни ҳам қувваозмоӣ намуда истоданд ва мо дар ҷараёни қувваозмоӣ ва мебинем ки кадом аз анамин паҳлавонон яъне ҳамун маҳорати хуби варзишӣ нишон дода дастболо мегарданд ва рохат ба даври сеюми ин сабқат мегарданд. бисёр як партофти саривақтӣ буд. ва ин партоф аз ҷониби довари маркази майдон яъне ҳамчун фаъол дода шуд ба худи паҳлавони камарбанди сафед. صاف نصیبی نماینده کوهستانی بدخشان ارکاyev. Сорбон хеле партофти ҷолиб инҷо сомон дод. даври дуввумро ҳам ба пирӯзӣ анҷом дод. Сорбон ба марҳилаи сеюмро хат гирифт. Исоқзода Ҳусейн Додов Ориф, Айрибина Суфиев ва ду тан паҳлавони дигар акнун дар зергурӯҳи б ба майдон мебароянд. инҳо агар мо таваҷҷӯҳ кунем ба ҳунари исҳоқзода Ҳусейн аз дастаи Душанбе ду, ин паҳлавон дар рақобати аввал муқобили Афзалшо Мирзошоев ғалаба ба даст овард ва Орифҷон Додов бошад, Орифҷон Афзалшоро шикаст дод ва Ҳусайн бошад Фурқат Муборак Қадамов аз намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. бале дар ҳақиқатан ин ду тан варзишгар ҳарду дар ин вазн беҳтарин варзишгарон ба ҳисоб мераванд ва то ин муддат бисёр як маҳорати хуб нишон дода ба даври дуюмро хат гирифтанд. ва дар бораи Додов мо бештар медонем, фикр мекунам Раҷабалӣ, чунки ин паҳлавон ҳам дар кураш ва ҳам дар самбо ҳам бештар маҳораташ дурахшидааст ва имрӯз ҳам итминон дорем ки дар муқовимати ин ҳарифаш боз ҳам як маҳорати хуб нишон медиҳад. бале ман боварии комил дорам ки Додов Орифҷон намояндаи шаҳри Душанбе аст ва борҳо мо мебинем ки Додов бисёр як мухлисони худро аллакай дар ин риштаи гӯштини миллӣ гӯштини тоҷикӣ гӯштингирӣ пайдо кардааст ва ҳоло дар даври якумам ин бисёр як намуди хуб яъне ки анамун партофти хубро иҷро карда ба даври дуюмро хат гирифт ва ҳоло мо мебинем ки бо намояндаи варзишгари вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бисёр дар як хуб маҳорат нишон дода истодааст ва ҳоло дар ҷараёни ин рақобат мо мебинем ки кадом аз ин тан паҳлавонон ғолиб омада ба даври сеюмро хат мегиранд. акнун зурозмоиҳо дар вазни то 65 кило дар ду гилем ба он хотир сурат гирифта истодааст ки бисёранд теъдоди иштирокчиён ва баъдан ки аллакай даври дуюму сеюм ки паси сар шуд, баъдан оҳиста оҳиста боз мо таваҷҷӯҳ мекунем ба вазнҳои дигар 75, 90 ва боз ҳам ҷамъи 90 кило. Додов хилъати кабуд дорад дӯстони азиз, ҳоло ягон амали беҳтарро ҳам сомон надод, ҳарчанд ки мо умедвор будем аз ин чеҳра ки дар ин ҷараён хеле хуб медурахшад ва бо афзалии бештар дар нерӯсанҷии ҳунари худро хуб нишон медиҳад, аммо чунин нашуда истодааст. ва худи яъне ки ҳамрақиби Додов ҳам дар инҷо эҳсос кард Додов аз ҳунараш баҳравард аст ва дар ҳақиқатан он ҳам бисёр як маҳорати хубам муқобил ба Додов нишон дода истодааст. ман боварии комил дорам ки таҷрибаи Додов нисбатан зиёдтар аст ва дар рақобат мо дар ҷараён мебинем ки бо аз кадом тан ин паҳлавонон анамун бисёр як намудҳои миллии тоҷикиро дар ин ҷо нишон медиҳанд. ва агар мо имрӯз таваҷҷӯҳ кунем Раҷабалӣ ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба варзишҳои суннатӣ, варзишҳои миллӣ мо ҳам бештар мароғ зоҳир мекунанд ва ба ин гуфтаҳо албатта боз ҳам асоси воқеӣ шуда метавонад ҳамон мусобиқаи пойгаи равон ва имрӯз ҳам дар ҳамкорӣ бо Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ ки ин тантанаро ҳам роҳандозӣ карданд. аллакай самараи аминро чӣ гуна метавонем дар майдон имрӯза бубинем? хуб бисёр дуруст қайд кардед. имрӯз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе
کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و خود فدراسیون گوشتین ملی گوشتنگیری جمهوری تاجیکستان برای برگزار نمودن چنین چهاربینی‌های مسابقه‌های گوشتین ملی و عموما در مجموع برگزار نمودن چهاربینی در صحنه‌های تاریخی امروز تمام چهاره‌ها را راه اندازی نموده ایستاده و در این زمینه نیز ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه برای برگزاری چنین چهاربینی‌ها هم نیز کوشش و تلاش نموده ایستاده و بیشتر چنین مسابقه‌ها را برگزار می‌نماید و حالا ما می‌بینیم که در این سبقت نماینده ولایت مختار کوهستانی بدخشان یک اصول گوشتین ملی رو نشان داد ولی به نتیجه انجام یافت. دودوف تلاش میکند اما به مطلب خود نمیرسد چون که عارف جان بسیار در استفاده بند اسلوب‌های گوشتین ملی هنرش هم خیلی جالب است اما بسیار تأسف که الان این دستپرور مکتب ورزشی ناحیه سنگوار حالا نمیتواند که باز هم توجه به همان رقابت اول کند که چگونه اصول رو نشان داد یک حرکت های جالبش رو هم مخلصان کفکوبی کردن. دادوف اینجا عملش ببینید که هر دو مقابل یا دیگر گوشین میگن رجب علی، من فکر میکنم یکی چپ دیگر راست. بله و انا این خاطر کم مشکلی به میان میآید وقتی که پهلوان حریف های ناگوار یا چگونه که بسیار چسبیششان بسیار هم مانع ایجاد بله مانع نامطابقی هست در انم اینجا برای اجرا کردن اصول های بسیار معمول و زیبا بله تنقیسی میکشن با اون خاطر که هر دوی ورزشگر هم یکی با این قسمت برآمد میکند یعنی اما اصول ها رو اجرا میکند و دیگری در به طرف سمت چپ بله بسیار این امی در اکثریت بین یعنی پهلوانان و عموما در جریان سبقت ها کم به چشم میرسند. اگر رجب علی از تجربه شما که اگر پهلوان دو جانب گوشتین گیرد اونگاه با مشکلی روبرو نمیگردد. بله. یعنی اینا امروز علتی بیشتر مشکلی که ما رو فراگیر است همین یک طرفه گوشتین گرفتن پهلوان است. با مانند یعنی که همین فوتبال بازان ما هم فقط با یک پا ضربه میزنند. انا همین ترتیب باید که واقعا به نظر گرفته شود علاقه از خردسالی که باید به هر دو پهلو نیروز همچون از روی تجربه یک چیز رو قید می نمایم که در حقیقتا اگر پهلوان ورزشگر در دو مقابل یعنی هم به مقابل چپ و هم به مقابل راست گوشتین گرفته تواند برای اون خیلی آسان است. رجب علی چون اشاره کردید که همون اطمینان هم کامل است که عارف دادوف اینجا امتیاز میستاند و در حقیقت چون این هم کرد علاقه پهلو امتیاز گرفت پهلو با دادوف عارف جان داده شد به اون خاطر که در اینجا یک اصول زیبا رو استفاده کرد و این اصول با پهلو و همین علت میتواند البته فراگیری باز همون ناکامی پهلوانان ما در مسابقه های بیرون از تاجیکستان شود یعنی یک طرفه گوشتینگیری شد. بله این در همه حالت با خودی انامین پهلوانان و عموما با خودی ورزشگر بسیار مانع ضرر میرساند. بله و حالا با دادوف عارف در این دورم در این سبقت نیز غالب آمد و با انمون پرتفت پهلو در این سبقت دوم دادوف عارف جان غالب آمد و رخصت به دور سوم گرفت. حالا در این گلیم از جانب داوران ما توجه میکنیم به همون گلیمی تنها اول رجب علی اکنون بهرام صوفیوف رو ما خوب میشناسیم با همراهی با بادامایف. هر دو هم پهلوان شهرت یارند هر دو هم غلبه به دست آوردند. بهرام این نماینده خطلان است و نورانشاه بادامایف نورانشاه هم یک غلبه به دست آورد در مقابل دلشاد بابایف از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز. بهرام باشد در دیدار اول خلیل الله کاکوف را شکست داد. این نسب عجیب از بسیار معمول زیبا رو انمین در سبقت یکم نسبت به کاکوف نشان داد. در حقیقتا انمون خیلی که در بالا ما ابراز داشتیم که در اینجا بسیارتر بیشتر همون بهرام چون بیان کرده من همین چهره که با خیلت سفید برآمد میکنند در دور اول بسیار به همون پرتفتی سر کتفی کاکوف را شکست داد و رخصت گرفت به دور دوم و خودی و نورانشاه در زمان نورسیش رجب علی خیلی خوب
ҳунараш дурахшид, аммо дар 3 соли охир он қадар ҳунараш намоён нест. яъне шояд аз майдон дур шуда бошад ё аз тамрин фориғ бошад ки он нуроншое ки дар замоне ки 15 сол дошт миёни наврасон воқеан ҳам як чеҳраи саршинос буд. аммо оҳиста оҳиста боз ҳам бо мурури замон ба ҳамон айёми ҷавонӣ қадам ниҳод ва аз дастовардҳои арзанда бенасиб шуд. ва бубинем ки муқобили Баҳром чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад. ман бо ҳамон гуфтаи қаблии шумо ки итминонам комил аст, ман ҳам бовар дорам ки Баҳром дар муқовимати ин давр ҳам зафар меёбад, чунки Баҳром ҳатто Ёқубҷон Боқиевро дар ҳамин майдон агар ба хотир дошта бошед соли сипари гарида дар финал мағлуб карда буд ва акнун майдон нишон хоҳад дод. ҳоло Баҳром хилати сафед дошта варзишгари дастаи хатлон он қадар амалҳояш мавриди назар нест, усулҳоро хуб истифода намекунад, чунки аллакай Нуроншоҳ ҳам аллакай муқобили ҳамон амалҳои ҳариф аллакай боз ҳам нишон дода истода. бале муқовимат нишон медиҳад. дар ҳақиқат дар бораи Бадамаев Нуроншоҳ чӣ хеле ки шумо дар боло сухан рондед, дар ҳақиқатан дар даври айёми худи наврасӣ ҳамин бисёр як паҳлавони муваффақ буд ва мо борҳо медидем ки дар мусобиқаҳо дастболо мегардид бо ҳамун усулҳои зебои худ ва бо чӣ сабаб бошад ки тӯли чанд сол аз майдон берун шуд ва ҳоло мо мебинем ки аллакай ба майдони паҳлавонӣ ворид гаштааст ва ин нишон медиҳад ҳоло бо анамун худи иштироки анами паҳлавон дар мусобиқаҳо ман боварии комил дорам ки мумкин дар оянда тамринҳои худро зиёд намояд ва бештар ба рӯи майдон барояд. бале таҳти роҳбарии Ризқиддин Раҷабов тамрин мекард ва акнун инҷо ҳам Баҳром ва ҳам Нуроншоҳ дар муборизаи ин давр ҳоло ҳам афзалии ҳунари худро нишон надода истоданд. имрӯз агар боз ҳам мо бори дигар таваҷҷӯҳ кунем, Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар самти ҳавасмандгардонии паҳлавонон ва ҳамчунин боз намудҳои варзиши миллӣ бисёр як барномаи мушаххасро амалӣ мекунанд дар ҷашнҳои милливу давлатӣ ва дар гилеми дигар инҷо Саид Мухтор бисёр як партофи хуб анҷом дод. аммо манзури мо таваҷҷӯҳи мо танҳо ба ҳамон гилеми аввал аст ки бо имкониятҳои техникӣ мо якбора наметавонем ки сабқати паҳлавононро дар ду гилем инҷо намоиш диҳем. ҳамоно Баҳром вақтро беҳуда сипарӣ мекунад. чаро аз ин паҳлавон ки мухлисон ҳам умеди зиёдтар доштанд, аммо дар муқовимати Нуроншоҳ он қадар ҳунараш мавриди таваҷҷӯҳ нест. бале ба он хотире ки Нуроншоҳ ҳам бисёр таҷриба дорад ва ман боварии комил дорам ки бинобар сабаби сутун ё чи бо истилоҳи упор бисёртар ҳамун усулро истифода бурда. ба ҳамин хотир ба Суфиев Баҳром каме монеагӣ эҷод намуда истодааст ки усуле ки мехоҳад ки иҷро созад бо анам монеагӣ садироҳ шуда истодааст ва он наметавонад ки ҳамин усули бисёр зебои тоҷикиро истифода кунад. ва Суфиев Баҳром низ ҳамчун намояндаи худи вилояти Хатлон ки чӣ хеле ки дар аз минтақаи Кӯлоб аз минтақаи Кӯлоб чӣ хеле ки дар сабқати аввал Коковро шикаст дод, ҳаминҷо ҳам кӯшиш мекунад ки бо ҳамон усуле ки Коковро шикаст дода буд ҳамон усулро дар ҳамин ҷа истифода кунад, аммо муваффақ намешавад. акнун вақт боз ҳам довари барҳақ аст. Баҳром ҳам як ҳаракати дигарро инҷо ҳам боз ҳам метавонад агар камарбандро дорад натавонист боз дубора ва доварон ҳам бояд эътибор диҳанд албатта ба камарбанд, ба хилъат, ба тарзи доштан дар ин ҷараён. бояд довари марказ ин намудҳое ки худи ҳамин усулҳое ки бештар ба ҳамун рақибро намемонад ки ҳамин усулро иҷро кунад, бояд ба ин бештар таваҷҷӯҳ диҳанд ва нагузоранд ки бисёр баъзе паҳлавонҳо мебинем аксарияти онҳо қариб то 1 дақиқа ҳамун ва ёд дошта меистанд, яъне ки камарбандро ё дастро ба ҳамчун сутун мемонанд ва анамин таъсираш ба гӯштини на танҳо миллӣ балки барои бештар ба гӯштини зудо таъсири худро мерасонад.
ба он хотире ки ин дар худи дар ҷудо сониҳаҳои ба шумор расид. бале уҷа сониҳаҳо муайян шуданд. Агар бештар зиёдтар истифода бурд ӯ метавонад ки огоҳиро ба худ соҳиб шавад. бале баҳром кораш омад накард ба ростӣ он акнун муваффақ шуд, аммо он тартибе ки мо хостем дар муқовимат ки бо Коков буд, аммо чунин бисёр ба мушкилӣ дар ин давр агар гӯем ҳам иштибоҳ нест роҳат ба даври сеюм гирифт, лекин дар ин ҷо Нуроншоҳ ҳам кӯшиш ба даст кард ки ғолиб ояд, аммо ғолибият ба Суфиёв Баҳром на чандон бо ҳамун афзали бештар, лекин дар ин давр ҳам низ ғолиб омад ва роҳат ба даври сеюм гирифт. Расулов Саид Мухтор. волейболсои Кабуд Ватанзода Маҳмад Шариф. баъди ин вохирӣ тайёрӣ бинад Расулов Умар Наҷмиддинов Маҳмад Шариф. дар гилеми рақами 2 1 Лоиқов Разиаллоҳ минтақаи Рашт, Муҳибуллоев Миралӣ шаҳри Душанбе. тайёрӣ Боқиев Ёқуб Ҳусейнзода ҳоло ба таваҷҷӯҳ ва ба гилеми рақами 1 даъват гардидан Лоиқов Разиаллоҳ намояндаи минтақаи Рашт ва Муҳибуллоев Миралӣ намояндаи шаҳри Душанбе. ва ман чихеле ки дар ин сабқат ҳарду паҳлавонам дар даври аввал ғолиб омаданд ва ҳоло дар даври дуюм бо ҳам рақобат менамоянд. чемпиони Осиё Разиаллоҳ Лоиқов ин паҳлавон аз минтақаи Рашт аст, аз ноҳияи Тоҷикобод, варзишгари хелати сафед ба бар карда ва хело варзишгари ҷавон аст ва таҳти роҳбарии Парвиз тамрин мекунад, мураббии ҷавоне ки имрӯз ҳам дар маросими ифтитоҳ ширкат варзидан ва имрӯз ҳам ҷобир. бале боз ҳам идомаи қуввозмоyии паҳлавон ба монанди ҳамон Баҳром ки мо чун итминони комил доштем ки боз ҳам нерӯсанҷиро ҷолибтар мекунад, аммо Разиаллоҳ аллакай фишорро муқобили ҳарифаш андаки боз ҳам беҳтар кард, яъне фаъолтар шуд. бале ва Муҳибуллоев Миралӣ ҳам бисёр як паҳлавоне ҳаст ки аллакай сину соли онам ба як ҷое расидааст ва он дар давраи ҷавонӣ бисёр гӯштини хуб мегирифт ва мо медиҳем ки дар аксарияти мусобиқаҳо дастболо мегардид ва Разиаллоҳ Лоиқов низ бисёр варзишгари ҷавон аст, чусту чолокии хело зиёд дорад ва бештар аммо Миралӣ бисёр таҷриба дорад ва зирак ҳам моҳир ҳам ҳаст. бисёри бисёр ба тавассути ҳар бале акнун идомаи сабқат боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ки Миралӣ 37 сола дар муқобили паҳлавони 20 солаи ноҳияи Тоҷикобод чӣ гуна ҳунар нишон медиҳад. акнун довар инҷо боз Файзиддин Амиршоев таваҷҷӯҳ мекунад албатта ба тартиби сабқат акнун огоҳӣ барои кам фаъолият намудан ва чихеле ки дар боло шуморам қайд кардед ки бештар усули сутун ба ҳамин хотир дар ин ҷо ба Миралиев ба Муҳибуллоҳ Миралӣ аз ҷониби довар огоҳӣ дода шуд. ин акнун боз як бори дигар масъулияти паҳлавони хилати кабудошаро зиёдтар мекунад ки бояд корро дучанд кунад дар ин замина кунад ва маҳорат нишон бидиҳад ки то ин ки аллакай ҳоло Лоиқов Разиаллоҳ яъне ки аз Муҳибуллоев Миралӣ пештар аст ва бинед ки бинандагони гиромӣ Лоиқов Разиаллоҳ бештар худи анами усулҳоро нишон дода истодааст ва фаъолнокии худро нисбат ба Муҳибуллоев Миралӣ дар ин ҷо ба мухлисони худ нишон дода истодааст. Разиаллоҳ ҷавонтар аст, фикр мекунам ки ҳамон нерӯаш бояд дучанд дурахшад, авҷ гирад ва акнун Муҳибуллоҳ барои рафъ кардани ҳамон усулҳои ҳарифи худ хеле як кӯшиш ҳам кард, аммо боз ҳам муҷозот шуданаш ӯро боз масъулияташро дучанд мекунад ки акнун як дар мавриди бештар ҳам усулҳоро истифода барад ки то тавонад ки худи анамин огоҳӣ ки аз ҷониби доварон дода шуд онро паси сар кунад. ин огоҳӣ метавонад ки ҳамон боиси пирӯзии Разиаллоҳ гардад. Разиаллоҳ дар
анамин давоми сабқат гардад. қаблан дар гӯштини ҷудо ҳам чунин буд, аммо боз ҳам баъд аз тағйироти низомнома ҳоло чунин нест. Огоҳӣ ҳаст, аммо ин ба нафъи варзишгар хотима намеёбад. Аммо ин дар гӯштини мо боқӣ мондааст ва боз ҳам қоидаҳои махсуси худро дорад гӯштини миллӣ ва баргузории худи семинар машварат аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ дар давоми 4 рӯз бисёр ҳам як самараи дилхоҳ ба бор овард. бинед ки паҳлавонони мо хуб инҷо ҳунарнамоӣ мекунанд. агар ин корро накунанд маҷбур аст ки довар ба ӯ огоҳӣ диҳад, огоҳӣ ба танбеҳ табдил ёбад. ба ҳамин васила паҳлавон аз натиҷаи дилхоҳ маҳрум мегардад, маҷбур аст ки дучанд сечанд мубориза барад. ба ҳамин васила агар ҳамин низом дуруст шавад, аллакай дар гӯштини ҷудо ҳам ҳамин тартиб роҳандозӣ мешавад. бисёр ҳам хубу ба мавриду саривақтӣ аст. агар боз мо ҳам ба низомномаи гӯштини миллӣ эътибор надиҳем, ба ҳамон тартиби нерӯсанҷӣ, вақт, боз ҳам бисёр унсурҳои дигар, ҳамон кор умуман боз ҳам мураккабтар мешавад. зарараш ба гӯштини ҷудо хоҳад расид. яъне имрӯз мо як нуқтаи дигарро дар ин ҷо чихеле ки шумо дар боло қайд кардед ки аз ҷониби Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ тӯли 4 рӯз тамоми доғарон аз семинари машварати ҷиҳати ҷамъ карда шуд ва ман боварии комил дорам ки он аллакай ҳамин баргузории чунин семинар машваратҳо дар баргузории мусобиқа ва яъне ки дар ҷараёни он ба доварон бисёр як кӯмак мерасонад. ва бинед ки низомро бибинед, тартибро бибинед, тартиб, ишораҳои доварон, масъулияташон аллакай баъд аз худи амон натиҷае ки паҳлавон иҷро менамояд нишон додану ҳамун чиз аллакай аз ҷониби доварон бисёр назаррас ба чашм расида истодааст. бинед ки паҳлавонон дақиқаи аввалу дуввумро хуб паси сар накунанд, хаёлоташон зуд мушавваш мешавад. яъне бисёр ҳам бо масъулият ки ман аллакай пассивии худро дар ин ҷо нишон медиҳам, зуд ба нокомӣ рӯбарӯ нагардам. мабодо дар ин ҷо хулосаи доварон аст ки дар баъд аз дақиқаҳои аввал маҷбур мешавад ки аллакай дучанд даҳчанд ҳатто мубориза барад. ва ҳоло дар ин ҷо дар ин сабқат бо ғолибияти як фаъол, як бадан ғолибият ба Разиаллоҳ Лоиқов паҳлавон аз минтақаи Рашт дода шуд ва ҳоло он ба даври сеюм рохат гирифт ва бо Баҳром нерӯ месанҷад. акнун бисёр ҳам сабқат бо Суфиев Баҳром нерӯ месанҷад ва ман боварӣ дорам ки ҳарду ин паҳлавон ба мухлисони худ ҳамин як намоиши зебои гӯштини миллиро нишон медиҳанд. рақами 1 айёри бинад Сафаров Игибек Хайранде Зода. Бокиев Якуб вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб. боқиев ин варзишгари вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ноҳияи Ванҷ хилъати сафед дорад. 2 ғалаба ба даст овард ва ба ин марҳила роҳ ёфт. муҳаммад Раҷаб Ҳусейнзода аз вилояти Суғд ки дар даври аввал Али Боқиевро шикаст дод ва баъдан ин паҳлавон дар даври дуввум муқобили ҳарифи дигараш ҳам ғалабаро ба даст оварда тавонист ва баъдан албатта боз бо Шаҳбоз Сайдаброров мубориза бурд ва ғолиб шуду ба ин марҳила роҳ ёфт. акнун даври сеюмро ҳар ду чӣ гуна сипарӣ мекунад? фикр мекунам ки ин ҷо боз ҳам Ёқубҷон аз ҳисоби иштироки мусобиқаҳои гуногун таҷрибааш андаке ғанӣ аст. бале Боқиев Ёқубҷон ҳам дар ду давр бисёр хуб дурахшид, бисёр ҳамун усулҳои зеборо нишон дод ва худи намояндаи вилояти Суғд Ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб ҳам дар аллакай бо мағлуб намудани ду рақиб роҳхат ба худи даври сеюми ин сабқат гардид. ва ҳоло мо мебинем ки дар ҷараёни худи анамин баргузор дар ҷараёни гӯштингирӣ 2 тан аз паҳлавонони ҷавони шинохта муайян карда мешавад ки аз ин паҳлавонон Ҳусейнзода Муҳаммад Раҷаб ва Боқиев Ёқубҷон кадоми аз онҳо дастболо гардида ба даври 4 ин мусобиқот роҳхат меёбанд.
و چخلی که دیده ایستاده مخلصان عزیز در وزن 65 کیلوگرم پهلوانان یعنی شماره پهلوانان خیلی زیاد است به اون خاطر که این وزن امروز نسبت به وزن‌های گرانتر پهلوانان زیادتر اشتراک کرده ایستادند. و سبقت جریان دارد و حالا سبقت هر دو پهلوان به نتیجه از جانب اگر همین داوران خیلی وقت کسال یابد داور مجبور است که اینجا آگاهی دهد به هر دو. به هر دو پهلوان با اون خاطر که لکه یک دقیقه سپری گردید ولی به نتیجه از جانب دو پهلوان یگان نتیجه گیری نشده است و من باوری کامل دارم که در این جریان باید داور بیشتر فکر خود را معین سازد و پهلوانان را یا به گوشتنگیری جلب نماید یا میتواند به آنها حالا از جانب داور این سبقت منع کرده شد و فکر داوران را میبینیم که با باقیوف یعقوب جان و حسین زاده محمد رجب حالا با خاطری که خود حسین زاده محمد رجب برآمدن از گلم از جانب داوری مرکز آگاهی داده شد. فکری داور است. حالا ما میبینیم که داور با چی خلاصه میبراید و داور در اینجا جریان گوشتین را فیضین امیرشاهی جریان گوشتین را ادامه داده است و حالا باقیوف یعقوب جان با آن خاطری که خود رقیب آن یک آگاهی گرفت حالا پیش صف است و دست بالا است. خب با باقیوف یعقوب جان نیز از جانب داوری مرکز آگاهی داده شد و خودی هر دو پهلوان هم تا این جریان برگزاری این سبقت هر دو پهلوان آگاهی دارند و من باید بیشتر خودی انمین پهلوانان مهارت خود را زیادتر نمایند زیرا که از اینها باید از دو پهلوان باید یکی آن غالب یعنی دست بالا گردد و راحت به دوری چهارم گردند. خود حسین زاده محمد رجب هم نماینده ولایت سوخت با رقیب خود یعنی باقیوف یعقوب جان هم انمون یعنی هم رقیب خود نشان داده ایستاده است و بیشتر کوشش میکند که فعالتر باشد و متاسفانه حالا از جانب داوری مرکز نیز با خود پهلوان ولایت سوخت حسین زاده محمد رجب تنبیه داده شد و حالا باقیوف یعقوب جان در اینجا پیش صف است و من باوری کامل دارم که اگر همین سبقت همین ادامه یابد باقیوف یعقوب جان این در این رقابت نیز غالبیت را به دست می‌آورد. رهبری فدراسیون گوشتنگیری مملکت اقدام گرفتند که با این دوسرویک تحفه پولی تقدیم نمایند و ما حالا این دوسرویک را به نزد میز داوران دعوت میکنیم. یک مایسترای گرمی زیادی هوا البته با رفتی رقابتان که تاثیر رسانده ایستاده است با اون خاطری که گلم علاقه تصفون گرم شده ایستاده است با همین خاطر با پهلوانان کم مانعگی در برگزاری در جریان یعنی سبقت مانعگی به بار آورده ایستاده است و حالا ما میبینیم که فکر داوران در این سبقت چی میشود و غالبیت
ба боқиев ёқубҷон намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дода шуд. хайрандеши муродзода дар муқобили амонулло ҳомидов ғалаба ба даст овард ва баъдан ҳам боз ҳасан исҳоқовро шикаст дод. ба ин давр аллакай ба марҳилаи сеюм роҳ ёфт ва дар мавриди идибек сафаров ин наздасаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ месазад гуфт ки ин паҳлавон намояндаи вилояти суғд боқиев вали муҳаммадро мағлуб кард ва баъдан ҳам дар муқобили ҳаюмзода абдумуслим аз ноҳияи рашт ғалаба ба даст овард ва ба ин марҳила роҳ хат гирифт. акнун ёқубҷон боқиев ғолиби ана ҳамин ҷуфтро интизор аст. бале касон аз ин варзишгарон ки ғолиб омад бо боқиев ёқубҷон дар сабқати чорум қуввоозмоӣ менамояд ва ҳоло мо мебинем ки ин ҷараён кадом аз тан варзишгаронро ғолиб эълон менамояд. сафаров идибек худи варзишгари шаҳру ноҳияи тобеи марказ аст. чхеле ки шумо дар боло қайд кардед ки бо ду яъне ки пирӯзӣ роҳхат ба ин давр гирифт ва ҳоло бо хайрандеши муродзода намояндаи вилояти хатлон қувваозмоӣ намуда истодааст. таҳти роҳбарии шералӣ бозоров тамрин мекунад идибек ва худ зодаи ноҳияи шаҳри нав ва дар овони таҳсилоти макотиби миёнаи умумӣ таҳти роҳбарии шайхов тамрин мекард ва алон ҳунарашро сайқал медиҳад ва боз ҳам дар идомаи нирӯсанҷӣ чун баён кардем ки инҷо идибек ва боз ҳам муродзода ду варзишгаре ки ҳоло барои пирӯзии даври сеюм талош карда истоданд. довари марказ ба хайрандеши муртазо яъне ки огоҳӣ дода шуд. зиёда аз 12,000 маротиба ҷиванӣ мекунад, лекин мо дар ҳамин офтоби табсон ба ӯ имкон медиҳем ки ҳадди ақал 10 маротиба арҷиманд кунад ва аз номи роҳбарияти федератсияи гӯштингирии ҷумҳурии тоҷикистон ба ин дуструяки зебо мукофоти пулӣ тақдим мегардад. салтора бубин аз гимнастҳо дам хубтар мекунад. аҳсан. майдон албатта боз ҳам ҷолибтар мешавад, муборизаҳо хеле ҳам пуршидатар мегарданд. аммо мо инҷо муқобили идибек ва боз ҳам хайрандеш ки ҳарду талош карда истоданд афзалӣ ё бартариро намебинем. бале ҳарду паҳлавон як огоҳӣ аз ҷониби довар дода шуд ва ба хайрандеши муртазо барои як партофт як фаъол бадан дода шуд. аммо хотимаи вақт нест. инҷо ҳам имкон доранд варзишгарон боз ки дубора баргарданд ба болои гилем. идибек алон боз ҳам аз боло доштанро ҳаргиз фаромӯш намекунад. варзишгаре ки боз ҳам агар наздиктар ҷавстар ин корро бояд хуб анҷом диҳад. аммо хайрандеш аллакай аз тамоми амалҳои ҳарифаш воқиф аст ва дар ин ҷараён метавонад ки муқобили ҳамин ҳаракатҳо боз як қувваи дигарро як амали дигарро истифода кунад ки боиси бартараф намудани ҳамин ҳолатҳо гардад. аммо боз ҳам силсила ҳуҷумҳо инҷо зиёдтар лозиманд, чунки аллакай вақт ба сомон мерасад. инҷо хеле вақти кӯтоҳ аст.
беш аз 3 дақиқа аллакай ҳарду нирӯ санҷӣ карданд. خب در حقیقتا علاکه از خود جریان این سبقت 3 دقیقه نیز پسی سر شد و ما میبینیم که در این سبقت کدام از تن پهلوانان غالب میآیند. ҳаракатҳои ҳарду ҳам нигаронкунанданд, андаке ба ҳамон имтиёзи бадан наздикӣ дошт, аммо довар метавонад инҷо ишора кунад ё довар метавонад барои нодуруст доштани ҳариф инҷо ки аз сари осин ҳам андаке, аммо на, Файзиддин Амиршоев ишора мекунад ки чизеро мушоҳида нест. سبقتро идома доданд. ой паҳлӯ ҳаст, хеле хуб, саривақтӣ. бисёр як усули хуби зеборо ишора кард ва ин усул агар каме ҳам тезтар, яъне ки чолоктар иҷро мекард, ман боварӣ доштам ки ин мумкин яъне ки ҳалол баҳогузорӣ карда мешуд. дастро кӯтоҳтар мекашид, бисёр айни муддао буд. паҳлӯи дуюм аллакай ҳалол. ба монанд ёне ки вазари ипон акнун дар гӯштини мо ҳам бо ҳамин тартиб, бале. غالبیت نصیبی نماینده دسته خطلاندو خیراندشی مرادزاده. دعوت میشود خیراندشی ارکای دودو. مرادزاده با اصول دو پهلو در این سبقت نیز غالبیت رو به دست آورد و سفروف ایدیبک نماینده شهر نویای توبه مرکز رو شکست داد. Эркаев Сорбон аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон қаблан ҳам ёдовар шудем ва акнун ду паҳлавони муваффақ, як ду акнун даври сеюмро чӣ гуна паси сар мекунанд. инҳо ба зергурӯҳи б шомиланд. Сорбон Эркаев дар дидори аввал Суннатулло Фахриддинов аз дастаи Душанберо шикаст дод. баъдан дар даври дуввум ҳам муқобили Қурбонҷонов Далер аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз муқобили ҳамдастааш мубориза бур, ғалаба ба даст оварда тавонист ва Додов Алишер бошад, Орифҷон бошад, дар муқобили ҳарифаш Афзалшоҳ Мирзошоев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғалаба кард. баъдан ҳам боз Ҳусайни Исоқовро шикаст дод дар даври дуюм ва рақобати сеюмро навакат оғоз кард. Додор Орифҷон ҳам чихеле ки дар боло ҳамо рақобати онро тамошо кардем ва маҳорати худро бисёр хуб нишон дод ва ҳоло бо рақиби худ дар ин сабқат қувваозмоӣ намуда истодааст. رقابت نمودند ولی رقابت هر دو پهلوان به نتیجه ارزیابی گردیده است و ما در رفتی سبقت این دو پهلوان میبینیم که حالا از جانب داور این پرتوف یعنی بدن به‌گذاری پهلوان یک دقیقه بود. شاهروخ یکیموف خطلان 2. таваҷҷӯҳ мекунем ки ҳоло ягон натиҷа дар идомаи сабқат он лоақал паҳлӯ ҳам нест. муборизаи варзишгарон акнун Додов бо ҳарифаш боз ҳамоно идома меёбад ва инҷо ҳам Сорбон Эркаев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон варзишгари хилати сафед бабар карда хеле хуб ҳунарашро акнун андаке нишон доду баъдан баҳогузорӣ шуд.
ориф маҷбур аст ки боз дигар роҳро ҷӯё шавад. ба ин хотир бештар талош дорад. ҳоло кӯшишҳояш ҳам андаке беҳтар шуд. маҷбур аст ки ҳаракатро боз ҳам ҷоноктар созад. маҷбур аст барои муваффақият дар ин лаҳза ҳам акнун боз лоақал натиҷаро баробар созад. ҳоло ҳам ман карда шуд ва ба паҳлавони хилати сафед ба Эркаев Сорбон танбеҳ аз ҷониби довар баҳогузорӣ карда шуд. ой бибинед ин ҳамин усулро бисёр як партофти агар тавонад хуб аст ва мо мебинем ки Додов то кадом андоза ин усулро иҷро менамояд. тавонист паҳлу яке бадан ин партофти Додов баҳогузорӣ гардид ва ҳоло ҳам агар хубтар ҳамин усулро иҷро мекард ҳатто ба ҳамон то натиҷаи натиҷаи олӣ ҳатто лоақал паҳлу ҳам метавонист гирифта метавонист. лекин ин таваққуф шуд таваққуф шуд. бале ба ҳамин хотир бадан баҳогузорӣ бояд ист набошад дар ин лаҳза бисёр ҳам бо суръат ин корро хотима медод беҳтар буд. аммо андаке боз ҳам таваққуф шуд. аллакай Сорбон матлаби ҳарифи худро ҳам пайхас кард ва тавонист ки ин фурсат ин ҳолатро ҳам бартараф созад. акнун аз имтиёзи бадан маҳрум шуд. аммо бисёр хавфи мушкилтар ба ҳамон партофти ҳалол буд ки аллакай Сорбон худ дифоъ карда тавонист. Эркаев ин чеҳраро ба ростӣ он қадар дар мусобиқаҳои мухталифи ҷумҳуриявӣ кам дидаем. яъне ин кашфи ҷавонони болоёқадро ҳам ба миён меорад. ман аз ҳамин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар доираи силсила чорабиниҳои ҷашни имсолаи 28 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе дар ин замина бештар ҳамон таблиғ ва умуман барномаҳои мушаххасро ҷиҳати боз ҳам қавӣ кардани фаъолияти мактабҳои варзишии суннатӣ ҷоно карданд ки имрӯз ҳам мо инро метавонем аз ҳамон касби чеҳраҳои асил ба монанди Сорбон, Эркаев ва чандин нафарони дигар боз ҳам инҷо ёдрас шавем. яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки Сорбон аллакай ҳамин падидаи нав аст, чеҳрае ки аз Бадахшон кашф шуд ва имрӯз аллакай дар марҳилаи сеюми муборизаҳои инфиродӣ вазни то 65 кило қарор дорад. вақте ки ҳар як ин сабқатҳои якуму дуюму сеюм ва умуман чорум бисёр ба ҳар як паҳлавон мушкилӣ эҷод меорад, ба он хотире ки дар ин ҷо аллакай ҳам беҳтаринҳоро хат мегиранд ва ин нишон медиҳад ки имрӯз худи анамин варзишгарон ва кадоме онҳое ки дар ин сабқатҳо байни ҳам рақобат намуда ғолиб омада истоданд, анамунҷо муайян месозад ки кадом бештар аст. дар идомаи нерӯсанҷӣ огоҳие ки буд гумон мекунам аллакай як бадан дошт. аммо Орифҷон як бадан дошт ва ҳам як огоҳӣ ва як танбеҳ дошт. Маҳмадалӣ Мирзоев довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи Файзобод довари марказ интихоб шуд ва ду кӯмакдовари дигар алон ҷои худро ишғол карданд. Баҳром Суфиев, волейболшинои Кабуд, устоди варзиш Разиаллоҳ Лоиқов. чемпиони Осиё миёни наврасон 2 сол қабл Разиаллоҳ Лоиқов ин унвонро ба даст овард. намояндаи ноҳияи Тоҷикобод аз дастаи минтақаи Рашт варзишгари хилати Кабуд дошта ва Баҳром Суфиев ин паҳлавони дастаи Хатлон. Мардонов Ҷалолов Аминҷон тайёрӣ бинанд. Суфиев, Баҳром ва Лоиқов дар ин сабқат бо ҳам рақобат намуда истоданд ва ҳар ду паҳлавон ҳам аллакай бо ҳамун нишондоди беҳтарин то ба ин давраи ин сабқат роҳ хат гирифтанд
ва ҳоло мо мебинем ки кадом аз тани ин паҳлавонон низ дар ин сабқат дастболо мегарданд ва лоиқов разиаллоҳ ҳам низ паҳлавони минтақаи рашт паҳлавони бисёр чолок аст. мо бештар мебинем ки дар мусобиқаҳои ҳам гӯштини миллии гӯштингирӣ ва ҳам дар мусобиқаҳои гӯштини ҷудо бисёр хуб дурахш менамояд. сабқати ҳассос аст. алон разиалло як имконияти дигарро чун аз боло доштан хеле фурсати хубтар аст ва дасти рости ҳарифро ҳам боз ҳам қавитар медорад барои маҳдуд кардани ҳаракатҳои самарабахши баҳром. аммо баҳром дар ин ҷараён боз ҳам хуб медонад ки чӣ кор кунад муқобили чунин чеҳраҳо. ва бинед ки лоиқов разиалло бештар мехоҳад ки аз боло ҳамин усулро иҷро намояд ва мехоҳад ки бо ҳамин усул яъне ки бо ҳамин партофт дар ин сабқат низ дастболо гардад ва суфиёв баҳром ҳам низ кӯшиш намуда истодааст ки аз боло доштани рақиб монеагӣ пайдо намояд ва намехоҳад ки рақиби он яъне ки аз боло ҳамун усулро иҷро кунад. гуфтем ки дар болои гилем нерӯсанҷӣ андаке бинобар сабаби гармии зиёди ҳарорати ҳаво мушкилтар шуд. ба ҳамин хотир паҳлавонон зуд аз майдон берун мешаванд ва баъдан дубора ба майдон меоянд. аммо ин ҷо дигар ҷои ақибнишинӣ нест. нерӯсанҷии паҳлавонон боз ҳам дар вазни то 65 кило идома меёбад. сабқати чорякниҳоӣ аст фикр мекунам. бале, сабқати охирини чорякниҳоӣ миёни баҳром, бале, сабқати ниманиҳоӣ аст. баъди ин аллакай ду варзишгар муайян аст. ин ёқубҷон боқиев бо ҳамроҳии варзишгари дигар шумораи 31 инҷо муродзода хайрандеш. бале, ин ду нафар дар вохӯрии ниманиҳоӣ дидор мебинанд ва дар зергурӯҳи дигар аллакай сорбон эркаев додовро шикаст дод. интизори ғолиби ҳамин ҷуфт аст ки дар вохӯрии ниманиҳоӣ албатта ба ҳам рақобат мекунанд. баҳром андаке фаъолтар шуд. фикр мекунам аз ҳисоби таҷрибааш андаке разиалло ҷавонтар ки ҳаст, баҳром метавонад ки аз чунин ҳолатҳои хеле фориғи разиалло хуб самаранок истифода барад ва натиҷаи хубе ба даст орад. ва ҳоло ин сабқатҳое ки ду тан аз паҳлавонони вазни то 65 килограмм баромад намуда истоданд, ҳоло бенатиҷа аз ҷониби доварон баҳогузорӣ карда шудааст. ва ёд дорем ҳамон солҳои 2004-2005 вақте ки шумо гӯштин мегирифтед дар вазни миёна, ҳамон суратафзоӣ ва ҳамон умуман дар он замон кока баъдан юко буд ки бисёр ҳам мушкил буд марҳила ба марҳила гузаштанаш. ҳар касе ки заҳмат кашидааст, самимона тамрин кардааст ва дар ҳамин ҷабҳаву ҷода фидоӣ аст, муваффақ мехоҳад шуд. разиалло ва баҳром хеле рақобаташон бенатиҷа тӯл мекашад. доварон ҳам дар интихоб лакаи танқисӣ кашида истодаанд. гӯштин гирифтанд паҳлавонон, аммо дар интихоби беҳтарин бале бенатиҷа арзёбӣ гардида истодааст. дар ин ҷо бояд суфиев баҳром зиёдтар кӯшиш намояд ба он хотире ки таҷрибаи он нисбат ба лоиқов разиаллоҳ бештару зиёдтар аст. бале, таҷриба нақши бузург мебозад албатта дар ҳар як озмоӣ ва ин аз ҳисоби ҳамон ҷавонияш, нерӯаш зиёдтараш дучанд аст, метавонад ки боз ҳам фишору муқобили баҳром зиёдтар кунад. аммо бояд ҳушёру зирак бошад ки ҳатто баҳром имкон медиҳад ки аввалан ки ҳарифаш разиалло бештар таваҷҷӯҳ кунад барои истифодаи усулҳо ва ин ҳам як тактикаи хоси худро дорад. ба ҳариф имкон медиҳӣ ва баъдан боз акси амал ҳолат истифода барад. ой
хеле ҳам беҳтар буд. аз ҷониби лоиқов разиалло бисёр як усул иҷро карда шуд ва доварон ин партофро Бадан. паҳлӯ яке ин дилшозода бадан баҳогузорӣ кард ва акнун баҳси доварон маҳмадалӣ мирзоев маҷбур аст ки ба фикри доварони кунҷиро ҳам ба назар гирад. паҳлӯ ва ба лоиқов разиалло паҳлӯ дода шуд. хулоса ҳамин шуд, бале як овоз инҷо ҳам ба эътибор гирифта намешавад. баъди оне ки довари кунҷӣ довари марказ ино тасдиқ кард ки паҳлӯ аст. чунин ҳам шуд. разиалло акнун барои ширкат дар марҳилаи баъдӣ имконияташ қавитар шуд. зиёд аст ва метавонад ки бо ҳамин як паҳлӯ ғолибиятро ба даст орад ва вақтам хело кӯтоҳ аст ва вақт хело кам мондааст. ман фикр мекунам ки баҳром дигар роҳ надорад. баҳром бояд таваккал кунад. ҳарчи ки ва фақат метавонад ки ба партофти ҳалол дар ин ҷо ғолибиятро ба даст орад. ҳатто паҳлӯ ҳам барояш кофӣ нест. кофӣ нест ва вақт кам аст ва ҳоло ба ана акнун партофт барояш кофӣ хоҳад шуд, чунки разиалло таъмбе гирифт. як паҳлӯ ой ҳалол бисёр партофти ҷолиб ва аз ҷониби довари марказ ин партоф ҳалол баҳогузорӣ карда шуд ва разиалло дар ин сабқат низ ғолиб омад ва рохат ба даври ниманиҳоӣ гирифт. ғолибият насиби намояндаи минтақаи Рашт Разиалло Лоиқов. ва ҳоло дар ин сабқат ғолибият ба Лоиқов Разиалло варзишгари минтақаи Рашт дода шуд.